тоҷикистон дар фазои сулҳу оромӣ дар масири рушд қадамҳои устувор мегузорад. бинобар ин талошҳои зиёде барои беҳтар кардани вазъи соҳаҳои гуногун аз ҷумла дар бахши варзиш, нақлиёт, сайёҳӣ ва дигар арсаҳо сурат мегиранд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. пойтахтро ҳамеша баёнгари симои ҳар кишваре медонанд ва симои кишвари азизи мо рӯз ба рӯз зеботару зеботар мешавад. боғу гулгаштҳо ва сохтмонҳои муосир рангу намуди шаҳри душанберо дигаргун карданд ва ҳамаи ин ободонӣ дар фазои сулҳу оромиш ва ваҳдати миллӣ ба вуҷуд меояд ки асосгузори он пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошанд. пойтахти кишварамон на танҳо зебо, балки пойтахти солим ҳам ба ҳисоб меравад, зеро дар чанд соли ахир бо ташаббуси шаҳрдорӣ ба таври рекордӣ майдончаҳои варзишии гуногун сохта ва иншооти варзишии пешин таъмир ва бозсозӣ мешаванд ва ҷисму рӯҳи солимро дар тамоми қишрҳои ҷомеа ба армуғон меоваранд. аммо барои ҷисми солим зарур аст ки хун аз тариқи рагҳо оксигенро ба тамоми бадан расонад. ҳамин кор дар шаҳрҳо ба зиммаи нақлиёт аст ки дар ҷоддаҳо ҳаракат карда қалби кишварро ба тапиш меоваранд. таи чанд муддат аст ки сокинони душанбешаҳр аз истифодаи автобусҳои босифат ва замонавии ширкати ватании Акия Авеста Automotive Industry бо хизматрасонии муосири электронӣ баҳравар гардида барои роҳатии сокинон системаи пардохти электронӣ роҳандозӣ шудааст. дар чорчӯби нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба амалисозии стратегияи рушди сайёҳӣ дар шаҳри Душанбе барои солҳои 2019 то 2022 аввалин бор дар шаҳри Душанбе автобуси дуқабата ба роҳ баромада ба симои шаҳр ҷаззобияти хос афзуд. чун фасли тобистони ин сол бисёр гарм омад, маъмурияти ширкат тасмим гирифтанд ба унвони ширинкомаи ин рӯйдод дар рӯзҳои гарм ташнагонро бо оби бо сафои чашмаҳои кишвар таъмин намоянд ва дар ин кор ширкати ватании Сиёма саҳмгузор шуд. автобуси дуқабата дар ҷоддаҳои шаҳр дар ҳаракат шуда дар маконҳои серодам ба сайёҳон, меҳмонон ва сокинони пойтахт обҳои бо тароватро ҳадя медоданд. зимнан ин автобусҳо бо стандартҳои байналмилалии Евро 5 сохта шуда таъминкунандаи муҳаррику қисмҳои эҳтиётии ширкати маъруфи Mercedes-Benz ва чанд ширкати мӯътабари туркӣ ва олмонӣ мебошанд, ки бо хизматрасонии босифат ба меҳмонону сайёҳони хориҷӣ дар доираи турҳои махсус онҳоро ба маконҳои фарҳангӣ ва таърихии пойтахт интиқол дода ба рушди сайёҳӣ мусоидат хоҳанд кард.